Ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадед ба канали мо, канали Қодиров Сайбирхон. Бардаро гоҳи фурӯшад, бисёр бардаро хоҳиш кард ки гоҳи маҳаллии химон парто иҷа дастаи гоҳи химон, гоҳи карпа дастаи иҷа се саргоҳи гусола дорай. Мақсад бардаро наора то охир тамошо кунед, подписаться, лайк абҷақин, ай наор набурен, ҳар се амира ман шумо дам фаҳмонам. Дита пеша ами навози партадон ҳар диста дош як фархор, якчаш Чапаев, ина бо бардаро хоҳиш кард ки парто ина се та дига гусоладор, се са гоҳ гусоладор фурӯшӣ. И чандимзой? Диимзой карпат. Неке тош най бақой чорни пёс рафтагай бардаро. Гусолаш бақа? Бақачай бардаро ай чорни пёстро рафтагай ина бардаро. Гусолака пешкини. Ина. Ина гоҳ бардаро. Аҳлай гарантина хебо нишон метем тона. Ина бардаро синаш. Дина зоидага бардаро нав бандиш задян. Карпат бениҳоят гоҳи хуба. Чандимзой? Диимзой. Якм ини гоҳай бардаро якм гоҳ нишон доди самтона, якм гоҳ карпат. Ҳар чо чикор меки я борам хебу ҷус? 100% ҷавоб бушкати мегам меҷушем шанс нишон. Бардаро мо даставка дорем, ҳам ҳисоб сатилда наҷуштесем. Даставка инай гоҳ дида будем, нарша 10000 гуфта будем, савдоши фархор. Ау гоҳи дигаришам савдош ага гоҳи 31 баро ҳам чиғот бардаро рафтесем, вақт нест ба ҳам чиғот бардаро намеҷушему, нишон метем шумо да ҷушам, хед замин да меҷушем шумо ина бардаро вақт нест, ҳам хе меҷуша шумо бибинед проверка. Неке гоҳи гарантӣ наи. Ина диим чочиш? Ина сеюм чочиш бардаро? Чорум чочиш. Ҳар чочо чикор мекина. Ай гоҳ карпат диимзой диден. Дина зоидага бардаро мега бор дандон нишон тамира. Ина бардаро дандонуша бибинед. Бардаро нишон додем, ҷӯшиданша дандонша нишон додем. Нархи чанд сом? 11000 сомон. Номерои телефон 111 21 72 21 якм гоҳ бардаро 11000 сомон бо арзон меша. Даставка дора карпат диимзой. Диим гоҳ уноҷин. Ина бардаро нера тамошко. И парода ичай? Маҳаллии химона? Ин карпат чалиш бардаро маҳаллии химону карпат алдраш бардаро. Кадом дахай чи хели именаш маъқул ҳам хели савдо кина бардаро маҳаллиш мега чи хели кадом да подписчикода маъқул ай мақсад. Бардаро гусолакш бақача неке бениҳоят гоҳи хубай. Бениҳоят. Бардаро гуфте вақт надорем, ина ози ҷӯшиданша як бор нишон метем шумо да. Ина бардаро я диим чочиш. Ина сеюм чочиш. Ина чорум чочиш бардаро. Ҳар чочо чикор мекина. Вақт нест ки мо сатил да бушем баро даставка дорем моро бифаҳмед. Бардаро ишам бародар диим гусола шай гусола ки ям бақача. Ич ҳар сечин амҷа бақа и чанд рӯз чизой дегишта? Дина зоидаган я банда дидаги нестам. Ина нав мега барои нами сиёнка банд задесем. Бардаро ина нав банд задаган ё банда дидаги нестан дирӯза шидаган. Нархи чанд сомай? Нархиро чанд гуфтӣ? 10000 сомон бо муомила дорад. 10000 сомон арзон меша даставка бардаро. Даставкаша фикр мекунем. Иш 11, иш диим гоҳ 10000. Номерои телефони ман 111 21 72 21 адрес Хуросон даставка астай. Сеюм гоҳ да мезгарем бардаро. Акози бардарош. Бардаро ба бисёр бардаро хоҳиш мекунад ки широ шабгу бардаро ё нав дирӯз шидагай широшон ҳам хел ҷӯшидасян 5 та фила ҷӯшидасян 4-5 та фила ҷӯшидасян хай бо кадоме ки мегира ам хоча мета шири зиёд меша ҳозираш та 4 та 5 та додаса фила сеюм ша мезгарем бардаро сеюм гоҳ ҷои ида буд мақсад иҷада буд гирифтем иҷо овардемш пешида чикардемш ҷӯшиданша нишон томтем гусола ки бақача ай бақои чи рафтагае инай бақаи ай сирхало рафта мега бардар инай гоҳам гоҳи хубай гусолаш бақача бардаро иам нав дирӯза шидагай дирӯза шида ина гоҳ тамош кинед синаша ина бардаро ҷӯшиданша фаҳмодем ки вақт надорем ина бардаро ҷӯшидесай ҳар чош буҷӯшамишам я бор дига ами дилави дигаре ина бардаро ҳамаш кор ина бардаро худа меҷӯшум ина бардаро ҳар чоруш кор мекунам солакиш бақача бардаро
ин чандимзоя? Иам диимзой бардаро, ҳар сеч диимзой биқача дуран, ҳар сеч биқа. Иам гови ёшай, гови хуба. Нархира чанд сум мегӯи? 11. Ишам 11000 бардаро, 11000 номери телефон 911 21 72 кадом меша 10000 гуфтаби. Ай 11000 сеюм гов 11000. Гов инам 11000 карпат гусолаш ала. Ай бардаро сеюм гов, диюм гов, и диюм гов, и диюм гов нархиш 10000. Зард кати карпат 11000 ё дита 10000. Иниш 10000 ва ё дита 11. Бардаро ина дидесен ҳар сеш биқа, ҳар се гов, ҳар сеш гусол, ҳар се гов, ҳар ҳам гусолошон ҳар ҳамаш биқай. Ишам биқа, карпатам биқа, инеям биқа. Нархи инеи 10000, 10000 нархи 11000, нархи 11000. Якм гов карпат, диюм гов занҷир, инаи сеюм гов мешавад, ира нархша 10000 сомон. То наваранда худо нигабонатон касб кори ҳаматонда барор мехом ё банда дидаги нестан гов.